بیرون خونه گفتم من بیرون نمیرم نیلوفر کسی داداش بیرون گشته داداش گازون کسی کردستن نیلوفر هم اونجا خولیگانی کردسته راکت که دستش بینید وقتی پیش گاراژ درومده نمیتونید در اونجا جبورچه هست بالای جبورچه یا تخته هست برای همین نمیتونید گذاشته ولی نترسه گذاشتید وای میاچک داشتین شما چیز خنه خوردین شما خنه خوردین بیا خانه رفتیم خانه درو بسه بیرون خنک نه میخوام Anna. Нилуфар киҷо шуд ва ябинам гараж дромадай либосои гарм шопшонам ки биҳад берун хунук хона вай все равно намедрояд то дадаш ҳаминҷода ҳастан намедрод хона дадаш газонои касид карда ҳама ҷои хушрӯ кардистам биё либосашо пӯшем ҷонона чӣ ба хунук мехӯрен охи биё либосашо пӯшем баъд бозӣ кунам Анна. Моҳи июн мо шапка шарф берун биҳад хунук. Мо имрӯз эйвай накунӣ ҷонона. Ина бинин мана нигоҳ кун ҷонона. Чашми Нилуфар вай кардай, варам кардай. Саҳри хестам, дидам ҳам хел тарсидам ки чӣ шуда бошад ин гуфтам ки баъд ба ёдам зад ки дина каси дадаш берунда бегоҳи рӯзда гашта буданд мумкин ягон камар газида бошад ҳам хел сурх шуда рафтем бо чашмакҳои хушрӯша ҳамин камар газидаём да камари хулиган газида мо ҳозир Нилуфар каси магазин рафтестем рӯзи истироҳат дадаш Беларусия мера насиб иншолло рафтем Нилуфар рафтем тидастшо рафтем машина дашинем барои ҳамин мо имрӯз Нилуфар кати магазин мерем продукта харидан баъд дадаш баъди кор омадан рафтем Нилуфар рафтем мо магазинда продукта мехарем ҳамунҷода мегардем баъд дадаш ки ай кор омадан роста мо магазин мерам баъд ай магазин мо гирифта мебиёнам Нилуфар берун имрӯз ҳаво гирифтагӣ шамол кошки борон наборад шуд мана Нилуфар имрӯз хуш нучаштаю неки ҳамун чашмакаш уфа шудай камтар духтараки мана чашмакаш уфа шудай Аккуратно. Давай, самому. Чӣ будай? Фантан будаё. На галти канасе. Бинен чаҳо атак до бассейн овардем хушрӯ кардан мондем ман инҷода ҳар хелаҳош ҳаст мана лайк шудаги мана нархас ҳамсам мана хеле бассейн мехом Нилуфарда гирифтам
Надру ҷанг мекунанд ҷунуна хева чиркинава. Кани желтый. Красный. Даханышда якта финики аст. Радуга бдая. Нилюфар. ما клиника омадем барои клиникаи сагупишакҳо. Дадаш дуромадан мо инҷода гаштем. Инҷа биё нарас мошина Нилюфар. Кошка. Инҷода якта пишакчаи зард буд. Куҷо гирифта бошад? Ин тарафда якта пишакчаи зард буд, куҷо шуд? Куҷо рафтагон пишакча? Биё фроак обратно. Биё. Да. Берун имрӯз ҳамихел ҳаво гарм ки. Ҳаво нас. Инҷа биё Нилюфар. Туда чӣ хел болои хушрӯш нандаки. Мана. Офтоб бисёр гарм. Сӯхтам.